Асалҷони ма, ту ҳам қахшӯи кӣ? Ой, раҳмат, хутик чай ма. Намеарза. Куҷои махшӯе барои тура? Ҳамаи ҷод. Ҷон? Ҳамаи ҷод. Например, куҷом? Руд. Гандах шӯе руд. Куҷои румхшӯай? Чашмот, даҳанат, бинит. Значит, дига ҷоам безебай? Не, хшӯай. Чӣ ба агане дига ҷоама нагуфтӣ? Охай, ту фақат рута пурсидӣ. Тура ақл нагирифт гуфтанда? Ма просто ай боло сар кардам, поён рафтани будам, ҳамара мегуфтам. Ман қахид махшӯ мекунам барои ту пирхари ҳаромӣ шида ки хушугӣ мабинӣ. Ту бошӣ фақат рума мебинӣ. ҳаромӣ худозада афти хитаби айсибира хунуктарие. ҷон, айрӯзи дига такрор намекунам. Ихали намекунам дига ма. Вақти ма гап заресам куни лич надру туник назар. вақти саксака набоши қиртобанонта. Богу. Қиртовхонаи қирбон рафтем, қиртовош бемазаян. Чакаш тришай хурда намеш. Айде вол гап напурсиде. Менюра иҷа биёр. Хай чӣ бихӯрем? Короче, қуртовои қурбон. Ма короче қуртов мехӯрам. Шумо чӣ мехӯрем? Ай шоти ма, ай кисаи шумо. Ита боша ма шакаров мехӯрам. Мада боша ята фатир шурбо. Нам, пожалуйста, принесите оши палов. Мада боша шурбо. Шакаров ба фатири сиёҳ. Мада қуртов биёр. Мантурам буда иҷа. Чӣ? Мара манту агане? Мада манту биёр. Мара манту мехӯрам. ҳеҷ хали манту доре? Мантуи гӯшти ё ки кадоирам доре? Короче, ҳамамон манту мехӯрем. се сомонӣ бидай. вақти саксака набоши қиртобанонта. С наступающим Новым годом! Ох, поздравляем, желаем всего самого наилучшего. О, семейного счастья и здоровья.